салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Папинои дубайст ки аҷоибот фасони сер санг духтаро нигоҳ кунед. қариб ки да ҳама гӯш санг дорад. нархошон духтаро 120 сомон. нархи донашай оптон гирем бояд чӣ арзон мекунем. ранги сабзшам духтаро доштем, лекин аз навори оянда нишон метавонем сангдор надорем, ба хотире ки духтарако айё бесангшам дорем. бесангш духтаро 60 сомонай. нархи донай сангдор мо 120 сомон, нархи оптовиш бо арзон мешавад духтарако. бесанги духтаро нархи 60 сомонай, нархи донашам ҳамаи оптоншам ҳамаи духтарако. касе харидоре марҳамат, WhatsApp дар рӯи экран ҳаст, нависед. баъд духтарако нигоҳ кунем. баъд ами бабичкора нисха бабичкара мепирсидем тигри паплинда надоштем, аллакай боз овардем духтаро. ё бо серсанг таршай 120 сомонӣ. нархи донашай оптонгире ёра бояд чӣ арзон мекунем. камтар телефон дар рости светш пас мешумор аз чат гирем ки ё кабути серсанга вая кабути баланди сер вая чӣ мега электрика хуласу сангшам ҳам хеле кабут задаги духтарако. аҷоибот хушрӯ. ранги сирхам духтаро дорем. иша накушем адени, ина ранги сирхам ҳаст духтарако. раз чат гирем. сирхам дорем 120 сомонӣ. нархи донашай оптонгире инора бо арзон мекунем. духтарако бо як ранги сирхи аҷоибот хушрӯи дигар. аи духтаро 3-4 расветка дорем. باز دیگر رنگاش هم نشان میدیم. سنگای رو هم خیلی دخترکو خمیلیونی تازه یکم سارد 4 تا رنگ داریم 120 سومون. این دخترکو فیالتیش دونم سنگ رو خمیلیونی سفید داریم، خمیلیونی سبز داریم. یارم دخترکو همچنین نرخشون 120 سومونی. این بانی خیلی سبز داریم. صد دیزاینری سر سنگ دخترو نگاه کن تا همه جوش سنگ داره، تا لباشون سنگ دارن دخترو. من санг экономка дагини сахтаро дизайнери серсанг оно ки 80-90-100 сомон духтаро о кам санган сангошон просте сангор мо духтаро оригиналай ҳам хамилёнан ҳами дига дизайнери серсанга ҳама гили ҳами духтаро глой калонашда санг дора духтарако. ина духтарако бо ранги сабзаш ишам аҷоибот хушрӯ сангаш ба цвет хчай бо кам намоёнай қариб ки сангаш духтаро сваровски тоза ҳай духтарако. нархинам ҳамчи духтаро 120 сомон. ина духтарако бозам ана хеле гилмайдаи аҷоибот хушрӯи дигар 120 сомона. айё духтаро айни ҳол дорем. бесангшам духтарако дорем. бесанг 60 сомонай духтаро. аҷоибот хушрӯ гилмайдаҳак. ина духтарако фараҳнозам и рангшам боз овардем. дирӯз пурсӣ надоштем. аллакай боз омад 120 сомон ёрам духтара. 4 та ранг дорад духтара. рангоша бо нишон медиҳам. иноша накшон сабз дорад, салативи, коричневи, розови, фиолетови. хулас ҳама рангош ҳаста. духтаро ёрам пурсидем надоштем, аллакай ҳозираш да ҳастай. 3 та ранг дорад. нигоҳ кунед. якум, дуюм, сеюм бесангшам дорем духтарако. ҳозир салативиша бисо пурсидем надоштем. ина ҳозир уже рулон овардагем. рулон да дорам духтаро. сангдорош духтаро 120 сомон. ина духтарои хушро сабзшам овардам. бори новинка. паплиношон аҷоиботи бад хушрӯай хеле шушта мепӯшен. якум раҳмат мекунем. сангошон хамилёнай духтаро. бахтон ина духтарако бозам паплини новинкаи 120 сомона. гулои хеле шукуфтаи калони хушрӯ дора. гулои зинда духтаро нигоҳ кунед. оранҷеве мепирсидем савзи набад духтаро боз овардем. айни ҳол дорем духтаро. касе успед кунам мегиримшон. нархошон духтаро лекин 120 сомония. расчатотона бигирен. нархи як касе як дона мегире 120 сомона. нархи оптоиш бо арзон мекунем. бесангам айни ҳол дорем духтаро. бесанга 60 сомона духтаро. хулас ҳами чиза бесангаш. ай пеш нишон додан дар кор буду. на бабичка. ина духтарако баргакорам пирсиден. бесанг надоштем, аллакай овардем дорем. инорам 120 духтаро. кадомиш махлай. ина фиолетови бо серсанги фасон. ин оранҷеви духтаро дорем ҳозирашда. дидем аҷоибот сангшам хушрӯи буромадагие ки ина зарчам дорем духтаро. ай ҳозирашда айёрам бесанг дорем духтаро. атласёрам духтаро чанд расветка дорем. 120 сомон. нусха атоса бинин чӣ хушрӯай.
ина духтаро бо як атласии дигари фасон бесангшам дорем духтарако. Нархи бесангш духтаро 60 сомон. Нархи донашай обтун гирин, нура бо арзон мекунем. духтарако бо ҳами эълонҳо як бори дигар кунам. Бисёр комментария нависен. ҳо аз ин пас духтаро ҷумъа ҳар ҷумъа бозор кор мекунад. Фақат як бор охири моҳ да духтаро кор намекунад. Тамом я душанбе сайнтарин мекунад. Дига оянда ҳама рӯзо кор мекунад духтарако бозори Коровон. Мақсад кай ки метавонед марҳамат карда биёед. Рӯзои ҷумъа выходной нест. ина духтарако бо молочнишам дорем духтаро, бесангшам духтарако дорем. Ишам ҳамчунин духтаро 120 сомонӣ. ина духтарако ҳафтум сектор рӯ пароинами 10 сомони распродажа словаймо. Корун стикати росмен ҳафтум сектор 22 контейнер.